ассалому алайкум онҳое ки дар канали мо ҳастед. имрӯз ман дар яке аз мағозаҳои афғонии липштад ки сарвари он аҳмад аст номаш суманак ёфтам ва рафта гуфтам ки барои ман боз 20 дона пинҳон кун, ман ҳафтаи дига омада мехарам, вале ҳоло 40 дона харидам. яъне ваяш таърихаш то 2028 аст. бисёр суманаки бамаза якта бурда аввал пробиен кардам, бисёр ҳам писанд омад ва онҳое ки дар олмон ҳастед марамад суманак аст мисли тоҷикистон. ин бисёр харидам. ҳозир ман якташа шумода кушом то шумо бинед ки чӣ хел аст. ҳозир як дақиқа кушоданаш мушкила. ина суманаки тоҷикистон, барин намедонам куҷо истеҳсол карда, ба фикрам эрон, шояд афғонистон. бисёр суманаки аълосифат аст, мазашку тамоман супер. ҳозир ақаллан хелишонтон чун кушода наметавонам. бинед суманак, ина дараки суманака ёфтем. ҳоли бо мекушомаш бо нишонтон метавонам. касе ки суманака дӯст медорад марҳамат ба липштад биёед.